ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك له حب من يحبه فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. бисёр ҳам хушҳол ҳастам ки имрӯз бо баҳри шумо видео пешкаш кардастам ва ҳамаи шумо боз бо ман ҳастен. ҳар куҷое ки ҳастен сарбаланду хонаобод бошен. миннатдории хидмат ба ҳар яки шумо мерасонам ки барои муҳаммаҷона муборакбодӣ карден. ҳозиам камакак бигем овозом хаста бигем гулудар. алҳамдулиллоҳ ай пештара хела беҳтару созтар шудагим. дар ҳаққим дуо карден, миннатдорум. имрӯз рӯзи панҷшанбе ба тамошобино рамазонӣ будам. районмон рафтам, яке ҳами манту пазакора дидам, дили манту кашид. аслан ман ҳами посудаҳои омеиса беҳад нағз мебинам. иншоаллоҳ худованд бо рӯзу соатша биёра айваям харидорӣ мекунем. ҳозирашда ами манту пазаки алюминиевӣ гирифтам. ай ҳама калонша гирифтам. 4 лист дора, 1800 рубл гирифтамша. обязательно гуфтам бегаҳда манту мекунам, ана хонума мекунам. иншоаллоҳ якҷоя мекунем. ака медонам ки манту хонумаро ҳаматон карда метонен. чаро ман худам ҳамихел ҳастам ки агар мешава ҳамихел рӯзҳое ки авқоткуним намебиёя, намехоҳам, ҳамихел тамбалак шуда мешинам, яке ягон видеоро бинем ки ягон кас ягон чи тайёр кардааста ва тамошо кардам, манам як шавқ завқум пайдо мешава ки манам ози обязательно рафта манту мепазам ё ки ягон чи мепазам гуфта мотиватсия мегирам да, шавқум пайдо мешава, бедор мешава. барои ҳамиқа имрӯз шуморо ҳамроҳам гирифтам. то охири навор ҳатман бо мо бошед. фикри ақидаҳои худтона чун ҳамешагӣ бинависен. иншоаллоҳ кӯшиш мекунам ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб битиям. наворҳое ки шумо дар маҳқулаи ҳамохелӣ наворҳоро баҳри шумо пешкаш бикунам. ана мехоҳ тамошобинони азиз, барои комментарияҳое ки нависен ҳар якташа хондум. он шахсоне ки дуо кардан худованд дуошона ба даргоҳашон қабул бигардонам. ман обязательно дар ҳаққи шумо дар намозом дуо мекунам. ва якта апаи азизи меҳрубони мо бисёр ҳам суханҳои беҳтарӣ нависиянд дар комментария. мехоҳам ҳозир ба саволҳои шумо ҷавоб бигӯм. иҷа ман аллакай духтаро зуволама гирифтагиям. ана баъди намози асра уже асра хондум, баъд аз паси мантукунӣ шудам. ман бигем ки чӯби манту тинакнак надорум. яктам хеле турба харидагӣ будам, вақти хонаро ремонт карданда турборо алиш кардагӣ будам. ҳами як метраш зиёдӣ кардагӣ будай. ана авай каси имрӯза зуволама ман тинак кардаистам. ягон кас ки надошта бошад ми лайфхак бовар кунед ҳам хушрӯ тинак мекунад. зуволама камтарак суст омадай, камтарак сахт мешид, беҳад кругли фасони хушрӯ меомад. хай ба ҳар ҳол мешавад. ана апай азизи меҳрубони мо нависиянд, бисёр ҳам миннатдорӣ кардиянд, аз характерҳои ман нависиянд ва дар охири суханҳошон нависиянд ки саидату мақсад дар компания фабелик уже директори калон шудагӣ, ту бояд ки ягон ҷо курси забони урусӣ бихонӣ ва лаҳҷаи гапзанида боз ҳам хушрӯтар кунӣ. ман худам 100% медонам хатогиёма, ман 100% забони урусия гап зада наметонам, лекин ман ҳама мефаҳмам. ман кӯшиш мекунам ки мақсад хушрӯ гап занам. дар доирае ки мақсад ман тоҷик ҳастаму урусӣ гап мезанам, ман 100% маълуме ки тоҷик ҳастам ё ки ман урус нестам. ва ман аз гапзаниём аз инам ягон шарму ҳаё намедонам, барое ки ман алҳамдулиллоҳ мекунам ки ҳами қашан медонам, лекин кӯшиш мекунам ки бихонам ягон ҷо. онлайн ку хонда наметонам, кӯдакои майдам кати ягон ҷо биромада хонда наметонам, лекин кӯшиш мекунам ягон роҳоша ёбам ки мақсад хондан, навистан. ман хато менависам ба забони урусӣ. кӯшиш мекунам.
раҳмат барои совети додагитон. Рост мегӯед, ман 100% гап зада наметавонам. Рости гап мумкин ки ман як 70% гап зада тонам забони русия. Вақте ки ман гап мезанам ҳамон хатогиҳо ма худам ҳис мекунам, лекин мана ҳама мефаҳмам. Вақте каси ягон урус гап мезанам мефаҳманда, ягон мушкилӣ нест. аз оне ки мақсад тамоман намедонӣ ва ишоракати гап мезанӣ, алҳамдулилло ҳами қашам медонам, худо ба шукр. Командаи русиям дорам, группаи русиям дорам, дар уҷаам кор мекунам, гап мезанам. баъд ҳамон рӯзе ки навор кардагӣ будам, якта апаи азизмон дар ватсапи ман навистае ки ман тура асло намебахшам ки ту фарзандоро аз падаршон ҷудо кардӣ. Апаи азизи меҳрубон, ман ҳечи нагуфтам, просто гирифтам заблокировать кардам. Намехоҳам ки кати подписчиком муомилаам бад бошад ё ки ман дар саволҳои ваё ҷавоби ганда диҳам. Апаи азизи меҳрубон, мақсад ягон зана намехоҳад ки зиндагиш вайрон шавад ё ки аз шавҳар ҷудо зиндагӣ кунад ё ки фарзандо ай падаршон ҷудо зиндагӣ кунанд. Лекин дами момент ҳамин хел ситуатсия зиндагӣ шуд ки ман ҳамин решениеро бировардам. Агар ман ҳамин решениеро намебировардам, ман на саломатии худам бигем ки соз мемонд, на ай фарзандом. Ман дар фикри ояндаи фарзандом 100% ҳастам. Ман фикри ваёро кардаистам. Дами момент фарзандои ман аз ҳама чиз сер, тинч, ҳар як секунд пас кати падаршон ба видеовизов гап мезананд, падаршонам занг мезанад, качион гап мезанад. Лекин ҳаст ситуатсияҳое ки фарзандо аз рӯзи таваллудшон дидагӣ нестанд падарошона, баъдан 5 сола, 6 сола, 10 сола мешаванд, баъд падарошона ай Россия мебиёяд. Барои ин қа ман дақиқали бораш ягон парво надорам. Ҳамин таншон сиҳаташ камшон серай шуд. Ман худам бепадар калон шудагиам, лекин ино гап мезананд. Алҳамдулилло падарино ҳар рӯз қатниёшон гап мезананд. Ана михаил тамошобино, мантуҳои морам тайёр шид. мантуҳо аҷоибот беҳтарин омад. Як лали апаи рудоба дам роӣ кардам. Тамошобино, ана апаи рудоба ман да вай роӣ кадай райҳон. Ман ами мегӯям сайда чи дар корай? Райҳон, райҳон. ҳамақа райҳонро дӯст медорум. Тамошобино, ҳамақа мешинодум, дар ҷои мо иқа хушрӯ намешидаг. Дар Новосибирск ханукай ин шаҳр ранги боду ҳавои Тоҷикистон дорад. Ин ози Новосибирск дар одамо курткаи асайни мепӯшанд, мода 31 градус гармай. Шаҳри мо гармай. райҳонро бинӣ бовар кунед, тамошобино ҳамин буш, ҳамин хел бӯи бамазза. Инаи банкада ҷуроғотам роӣ кадай, бо гӯшбирёнам роӣ кадай. ҳазор раҳмати калон ба хели апаи рудоба. Охир действительно апаи рудоба. Раҳмати калон барои савғотиҳои роӣ кадагиш. райҳоно қариб гул кардиям. Ин баяй пудина ба фикрим ҳо. Пудина, пудина, машаллоҳ, пудина. имрӯз як рӯзи дигаре тамошобинони азиз, мо барои мактаб ҳама ҳам апам барои кӯдакомона либоса заказ кардем. Барои Саидик Фотимада либоса, баъд падарка. Хулоса мо мегем ки 6 коробка инами заказо, 6 коробка аймояй. имрӯз распаковкаи калон мешава, мотиватсия барои шумо мешава. Ягон чашбандӣ нестае, мо тонистем, шуморо метонем. Ман ҳамеша номерома мемонам дар рӯи экран, ҳатман бинависен, кора мефаҳмонамтона дар ватсап. ана ин курткаро ман барои худам заказ кардам аз компанияи Faberlic. Нигоҳ кунед чӣ хел дарозидам дароз, хушрӯгидам хушрӯ, сафеда. ина бо як утиқада буром раса хушрӯи фасон мешавад. Тамошобино, иншоалло зи ҳамаша хона барам, баҳри шумо бо ҳамаша видео мекунам. тамошобино, мана ҳама заказоя омадем. Гирифтам ай пакетҳо. ана подарочный пакет харидагӣ будам, заказ кардагӣ будам. барои чем ай дастаи гул хариданда, я дастаи гул ай 1000 рубл зиёда. Агар хоҳӣ дастаи гули нормални гирӣ, ай 1000 рубл зиёда. Барои ҳамиқа ман худам ки дар компанияи Faberlic кор мекунам, барои ман выгодно буд ки падарка ман аз компанияи Faberlic барои маълимаҳо, барои воспитатело, барои 1 сентябр всё равно якта дастаи гул мебарӣ ку приятно бо хеле падарка гирифтам. хулоса ҳар чи заказ кардам. дар охир падаркаҳо ман нишон метиҳам ман чӣ хеле падарка тайёр кардагиам. ва ин ҳама либоса тамошобино барои кӯдакои худам, иҷа закази худамо апам ҳардаш якта шудагиай. барои кӯдако, барои мактабшон. онсе ки буд дар компанияи Faberlic мо заказ кардем. чизҳое ки нестанд, иншоаллоҳ мо ваёра бо ай магазинҳо харидорӣ мекунем. онсе ки нест дар компанияи Faberlic барои мактаб, қаламу ручкаҳо ҳам хеле ба фикр мемонад.
накози распаковкаи калон мешавад. Метавонед спокойно шумоям ҳамин размерҳои кӯдакотона донед, спокойно заказ кунед бо нархи арзон аз компанияи Faberlic. Якум тамошобинони азиз, ин каталогҳои мо 4 каталог омада. Ина мо барои чи заказ кардагӣ? Мақсад сайди гравам ягон каса нишон метим, мактаб да ягон ҷо берун ки биромадам, ман ҳама вақт аз сумкам каталог мегирам. Нишон метим, кадом мепурсид куҷо да кор мекунӣ, сразу нишон метим. Мана компанияи Faberlic да, мана ин хел продуксияҳош, мана ин пушташ да ному фамилияма менависам. Фамилияку не обязательно, просто нома менависам, номерои телефонма, кадоме заказ карданам хоҳам, мана ин хел каталога ҳар ҷода мемонем. Ана ин якум бизнес ки мақсад ман барои пешравии корум ҳаракат мекунам. Дальше патинкаҳои компанияи Faberlic. Патинкаҳош ман ин якум бор нестай. Ман чанд бошид ай патинкаҳои компанияи Faberlic мегирам барои кӯдакома. Беҳад хушрӯанд, качествени, беҳад хушрӯанд. Ин свети хакия, сиёҳ нестай, свети хакия, маълумая, свети хакия, ин сиёҳ нестай. Ин размери 36, ин бачаи апамда гирифтагием ина. Ана инаш сиёҳай, сиёҳша нишон тем, шавуи аҷоибот необычный хушрӯ. Ана инаш сиёҳай, кожаный. Мана размери 36. Ака и бачаи апам ки харобакай 13 солаи, размери пош 36. Ба фикрам ҳаматон медонӣ размери кӯдакотона. Ҳозир кам одамо мераванд магазин, ягон ҷо кам мераванд. Бисёри одамо ҳозир через интернет магазин заказ кардестиян. Биё айвай сар кунем. Ина ман барои бачаҳома заказ кардам. қативаяй. Бурукошам ҳастай, мехоҳен отдельно кати бурук комплект, лекин ин бурук отдельно спортивни хелис барои варзиш, физкултура ман отдельно ина заказ кардам. Материалшон качестваш ба хучай пат намегирад. Набиненда чӣ хушрӯа? Мошаллоҳ айда. Ин ака ин чени Муҳаммадай, размери Муҳаммади мо ози мегум чандай? 134. 134 размери Муҳаммадай, 128 размери Мустафо. Мустафо 6 солаи, Муҳаммад 8 сола. Мана шумо сравнит кунед да? Мана ин ай Муҳаммад. Мана ин майкаҳои остиндори компанияи Faberlic. Мана ин 134. Ин размери Муҳаммадай. Инака берисунка набадак. Мехостум ки берисунка гирам, набад берисункаш. Хайч гапе не. Мана чихел ой маки хушрӯай хебе. Ласина ман Фотима да бисёр ласина, қариб 10 та ласина заказ кардам. Барои ки ҳами кӯдак чихелай дам ба дам, агар набоша мухкил моям 2 ташкат як рӯз мо мегзарая. Ака ки ҳаст шароит, алҳамдулиллоҳ, заказ кардам Фотима да ман ласина. Мана ласинаҳои Фотима. Ин духтарои азизи меҳрубон, размери 104. 104 Фотима да размерша 110 бо камтар хали кушода ки хушрӯ меисташа. Манан 104. Ба фикри ман 104 Фотима да камтарак майдагӣ мекуна. 110 размериш мешада. Ласинаи Фотима. Иноям ласинаҳои Фотимаянд. На инам 104. Упаковкаш да вообще гап нест. Мана беҳад мошаллоҳ. Ин куркаи ҳозир мебинем кадомиш да заказ кардагием.
уже намедонам чия да ки заказ кардагим аёдам буромадагиай. ин размери Мустафо набинед чепаченаш спортивний качестваш да гап нест аҷоибот фасони хушрӯай капюшондор остинаш каси ай ҳамин бурукоша ҳам мефурӯшанд тамошобино мешава спокойно заказ карда форма мекунӣ бурукушкати заказ мекунӣ ин лосина мана ака Фотима ки садик мера ин калготи ки барои духтари апам Фотима ки садик мерава барои ҳамиқа ман ака бисёртар заказ кардам ки шуравно садикда дута лосина ман ёки дута майка ҳама вақт сумкачашда мемонумда шуравно кӯдакай мерезона меғалтона мана ин калготкиш беҳад хушрӯ барои духтарои 10 сола ин меёза ки қадар мешава беҳад калон мешава ана ин кофточка барои духтари апам пиши размершай ҳамхе размери чени танаш мана бинед остинаш манжетак дора баъд гиребонуша манжетак дора барои мактаби гирифт ина барои спортивни Фотима заказ кардам кати бурукаш мана ин майка футболкаш бигем ки футболка гуфтестам анамин чизи жемпираки замокдоракаш отдельно ана ин бурукчаш чени танашай ба фикрам ҳардуша беҳад хушрӯак мана кати бурукаш комплект меша ки саҳаро пӯшонда ман садик бармша айси бурдаанда пӯшонам садик барам аҷоибот как раз меша дайма мен ҳаво кам хнака кадагия ана ин лосинаи духтари апамай ин 140 мана духтарои 10 солада 140 спокойно мешава ай ин нишон додум ай Муҳаммада нишон додум инаш ай Мустафо мана ин кофточка мо ҳам сиёҳша нишон додум ҳам сафедшам инам барои духтарои 10 сола метавонем заказ кунем спокойно мешавад ҳайбо барои кӯдакои камтарак фарбеҳ бошанд метавона ки як размер ду размеру калонтарша гирен мана ранги ҳавая гарданашда камкам манжет дораю остинакошам камкамеки манжет дора не ки материалаш аҷоибот хушрӯай так мана ҳамин ин бо куркаҳоям ана инам Мустафода заказ кардем барои спортивниш мана ино ҳар як шашмо меге ку тамошобино нақша бигӯ ман иноя обши заказ мекунам нақшам нигоҳ намекунам 10,000 7,000 мешава обши я заказам ҳамиқа мешава ино ба фикрам ё 800 рублан ё ки 800 чанд рублан ана меқадарам ба фикрам ино тухтаро мана ин жемпир ина духтари апамда заказ кардем лекин ба фикрам калонтаракаш ин очаштамиш анака и жемпира ин лосинаи кадомиш боша ям қайборе заказ кардем тамошобино ки ба фикрам 10 сола либоси кӯдакоро хиёл мекунем заказ кардем инай Фотима 110 ай Фотима ҳамин цветам қанағзу ина цвети хаке ана юбка ана ин юбкаҳош не ки мада беҳад маъқул шуд юбка барои духтари апама пиҷакои ғалсакати мепӯшонем юбкаи хеле тинук нестай тамошобино мебинед ҳамин ҳар як давлат барои худаш либоси худша дорад инҷа да юбкаҳои тинук намеша хиёл мекунам
юбкаоли сиёҳшам заказ кардагем, сиёҳшам необычный хушрувакай. Мана ин буруки намедонам Муҳаммад боша. Ясада чил. Буруки Муҳаммад. И размерам ҳар хелайда. Ана ин куркачаакҳои асейни тамошобино. Ин барои ҳамин як боронгарӣ ман якта Фотимада заказ кардам, апам якта духтарчашда заказ кард. Мана ин дутта мо заказ кардагем, мана якти дигаш. Мана ин духтарчи апамда. Беҳад хушрувай. Размерои калон мебуд, ани хидмда мегирифт. Яхки борон тар намекуна ку анам халина. Инаш ай Фотима. Мана очоошон да Фаберли кор мена мана. Духтаракомон худо ба шукр беҳисоб. Ай ҳамаи чи тенҷ. Мана ин сумкаҳои компанияи Фаберли. Мана барои кӯдакоро заказ кардем. Ҳамаи чи мебара бовар кунед. Мана ҳамаи чи ҳамин китобое ки чтение ё литературное чтение бо русский языка инамино ба ҳузур мебара. Якта духтар да группамо гирифтагия видеошо кардагия дидам. Ай видеои ҳавай дида ман ҳаминоя заказ кардам. Сетта ҳасташ як хела. Имрӯз тамошобино ҳамин кӯдакомо хурсанд намедонанд, меган хола тез видео ку, оча тез видео кудамо ино якани як пушида буроем. Ман гуфтесам ҳуй накунед, упаковкаша безеб мекунед, ман ҳоли видео мекунам. Ана мехе тамошобино хонемода ана мехали разбор. Ин майка кати бурукшай барои спортивни духтари апамда заказ кардем. Необычный цвет. Мана кати бурукш. Материалш беҳад хушрувай. Духташонам хушрувай. Ин боша, иншам ба фикрам бурукай, ҳоли спортивкаи иш наёмадай. Яхе боро бо дертарак мебиёя. Мана инам бурукай. Мана бурук. Иншам ҳози мебинед. Инаш спортивкаи бачаи апамай. Ҳамаи ино ай компанияи Фаберликан. Фаберлик хубиш да чиай? Барои ки ассортиментш калонай. 10,000 намуд, зиёда аз 10,000 намуд борҳо дорад. Ассортимент беҳад калонай. Кор беҳад осонай. Намедонам занакои мо чиба намехоҳанд кор кардан. Мана хай алҳамдулиллоҳ ба он шахсоне ки қатимо кор мекунанд, аллакай уже ҳамая дидагиян ба чашми худ, чун ки кор чӣ хелай. Мана ин юбкаи сиёҳаш необычный хушру. Айзону поёнаи ин. Мана ин куртаи сафеди мактаби. Куртаи сафеди мактаби. Мана ин ай бачаи апамай. Ин ай бачаи апамай. Мана размери 152. Ин ба фикрам камтар калон аша. Ин апам размерои гудакушо намедона чи. Мана ана ин спортивкаш. Спортивка ин кати бурукш боша ҳозир мебинем. Не, ин бурукш нест. Агар не ҳамаи ҳами тамошобино бурукшам ҳастай. Лекин бурук аделна заказ нархаш истодагия. Ана спортивкаш аделна. Ҳатто майка ҳаст сафед, метони ки заказ кунӣ. Мана ин бурукаш. Размери чанд боша? Ин ай Муҳаммадай 140.
анамин буд либосаҳои мо инами қадар либосе як шкаф либос тамошо бино як шкаф либос ана ин патинкаҳоя накардам видео ана ин кроссовкиҳои духтари акан кроссовки шабинечка кишучая мана сивсе мепушида ана ин туфличакош мега туфличош мада беҳад маҳқулш мана туфличаш сиви бузакас када машаллоҳ тамошобино анаваёи моро бинед падаркаҳои моро бинед ин падаркаҳо барои маълимаҳои кӯдакомон якташ барои директори мактаб хай нахтон бинависеда комментария чем а як даста гила ҳамин хуб неста дадрини и ҳаст шампун собун крем барои даст тен ана уход за волоси ҳаст ҳама чи ҳаст дадрини ин ҳамая универсални падарка кардагем ҳама чи андохтагем дадрини и падаркаҳомо ана барои воспитатело анамина ҳамая падарка гирифтем ака намедонем и падаркаҳоро мо қабул мекунанд намекунанд хай мо ба ҷои дастаи гил қатори одамо мебарем анами хеле падарка кардем як сол ба ёд май соли гузашта буд ба фикрам да ҳами директорҳои вай ҳастам забонрӯзҳо ҳастам ана ҳама анами духтарое ки ирсе ки дар компания фабили кор мекунанд ина ман айҳаваё ёд гирифтагем барои маълимаҳою барои анамин иди маълимаҳо буд барои маълимаҳо анам хали падарка тайёр кардаги будам инҷа духи валентин юдашкин ҳаст ин крем барои даст ин духи барои гуфтестам духи и духиёро ҳамаша ина ака мумкин нест ҳӯй кадан аин ман як бор видео кардагем анамин вай ана ин тамошобино тени фаберлика тени компания фаберлик ай ҳама тени калонаш ҳамина ойнача дора дар ипараш ман ойнаша видео накардаистам ин ай и 5 заказ кардем баъда ҳами коробкаҳо яктагӣ мондагем боз ман нишон метим коробкаша чӣ хел мешава ин ана коробкашда ман ҳамин якташа ман ҳӯй кардам ҳозир барои шумо нишон додам аин ман агар ба ёдтон боша як бор гирифтагӣ будам хел хушрӯ ина чанд сол истифода мебари яктагирӣ ба фикрам хай хулоса ай ина ин духи ҳаст ина ин духи неста ин чие пенка для умывания ана ин духи хай ина диден мана ин духи мондагӣ ҳамаш духи доранд хулоса духтаро ҳамаш духи доранд баъд мо заказ кардем интеллигентни якташа ғалтондум дӯст медоштагӣ оиламона 4 та ай ҳами заказ кардем муҳаммад биё ғалтидагӣ ятема 4 та кондитсионер барои стиральни машина баъд пятноводитель модам қабисё мерава ки ҳар рӯз кӯдако якчи мерезонанд порошоко дамонам ҷабачам порошоко 3 та буд тамом шуд мана 3 та дигар ӯ карад гуфта будам ки дар видеом ки ман як та вая як гуфтум дар як рӯз 4 бор стиральня гирён мекунем кадом неста ки дурӯғи рост дурӯғ توبه کردم و من دیسویتیل نمیگم کودکای ما بسیارند میدرویند لباسشون علیش میکنیم انا لباسای اینشا میاندازیم و شای صدیق میبیارم میاندازیم همین خیلی خوب زندگی همین بده این گل для душ انا پدرکامون محمد برای 1 سپتامبر تیار کردیم شما هم میتونید مرحمت زکات کنید даруни Россия да 3 рӯза заказ мерава мераса Тоҷикистон да 1 рӯз да мераса ба ҳузур метонед заказ кунед анаин тамошобино ва яй анаин лалиёи салаткунак бигем салатгирак бигем шурбокашак бигем дута аймин заказ кардам маъқул шуд ман
посудои мака ҳамаш комплект компанияи Фаберлик шид. ҳамин стаканош дар шаҳри мо наличи нест, агани 10 стакан заказ мекардам. посудаҳош ҳамаш як хелан комплект шид. Mana Фаберлик. баъд пинал ин ай кӯдакои апаман ман Муҳаммаду Мустафода заказ кардагӣ будам. ана ин ака боқимонда зиёдти як коробка да ҳама чиза кардам. қами гел хушрӯ, бӯи апелсин мекунад. Як аҷоибот гел мада беҳад маъқул шуд. ин ака зиёдти иноша худмон истифода мебарем. ин шампун барои нарезондани мӯи сар. Шампун против выпадения волос. Дута айн заказ кардагӣ. Якта зубной паста. ин собун барои рӯшувӣ. баъд якта тени майдача худам да заказ кардам. беҳад тени хушрӯ маъқулам шуд. мана духтаро набинед чӣ хушрӯ. тени майдача дута чорта шаштаму цвет дошта. ана ин кушонай духтарои азизи меҳрубон. ай ман дорум. ина апам барои хуча заказ карда. инаш қаламай кушон як аҷоибот кушонай бовар мекунед. ин барои рӯйҳое ки на ҳама рӯ тонал не қабул мекунад. ин барои анамун кушон пудра меган. барои анаҳамун рӯйҳое ки мана буда оинаи ҳамина биё. мана михел мекунам. инҷаш оиная. мана михел мекуне. барои рӯйҳое ки ана чиқрак доранд ку проблем ниям. ана мухали рӯда беҳад хушрӯвай. ин хулоса и тарай ранги губкай тарай неки дадрини ҳами кремай. мана мина ҳами хе мекунем хе мечиқе просто мечиқе. мана ҳози манда болои дастам кунам разницаша шумо бине. мана ҳами хе чотки мешинада рӯ. ина бинеда уже худаш видно ҳай. инаку бо пусти даст ғавсай пусти рӯ тунукай тез уже дигаргун мешава. меха мягкӣ шудагиай. ина иҷара биневу иҷара бине. ҳами чиқриёи рӯра мепӯшона. кушон крем. ана инаш қалам. ин қаламада ҳамқа маъқулай. ин қалам единственный қаламе ки чашма аллергия надод. ягон продукция компания Фаберлик аллергия наметия. яхе қаламое мекунӣ ку чашм хоришак мегира аллергия метия. баъд сирх мешава. ин қаламда ҳичи намеша. ҳамихе қалами хушрӯвай. ман дорум ай. ина апам худаш да заказ кадай. ман аин дорум. ҳой кунам шада бине. шуба фикр мо качествоаш дар видеорам маълум мешава. мана беҳад хушрӯвай. ана ҳамин буд хариди мо. ин хариди мо намедонам чанд ҳазор шуда ки ай мо чандта заказа як бора гирифтем да. айнои ман апам чанд бори заказ кардагӣ будем. ҳамаша ҷамъ карда имрӯз гирифтем. шумоям ягон ҷои чашмбандиш нест. занҳои азизи меҳрубони хонашин, занҳое ки кор мекунен, ҳамаи шумо овдаӣ мебироянд. беҳад кор осонай барои ҳамон занҳое ки мушкилнописанданд. занҳое ки уже шароитшон хубай намехоҳанд. ман фикр мекунам ки ҳамада пул дар корай. ҳам бою ҳам камбағало ҳам ҳамада пул дар корай. пул ягон вақт мода мегем ки мишад намекунада. рости гап духтарои азиз фикр куния бас кунен. биёин марҳамат қатимо кор кунен.
ман ҳама вақт номерома дар рӯи экран мемонам, ҳама вақт дар якум комментара закрепит мекунам наворе ки бугум. метонед шумо номерои ма ай ҳамуҷа гирен. ай якум комментария ё ки ай рӯи ҳамин навори мо номерои ма сахранид кинен. хоҳиш мекунам фақат занг назанед, духтарои азиз меҳрубон, успед намекунам ҳама да ҷавоб додана. галасавой кати иншоаллоҳ дери дер як рӯзам ҳама да ман ҳама смс ҷавоб месиям, ҳама да успед мекунам иншоаллоҳ. духтарои азиз, мана ҳамин буд закази имрӯзаи мо.